хонаи фурӯшӣ бо нархи дастрас дар ошчонаи паст дар чорум ошчона бинои новостройка хона бо таъмир мебошад ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Навор монад то охира тамошо кунед, ҳамаашро нишон медиҳем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе ва аз ин тараф вокзал ва маркази шаҳри Ҳисор. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ доми Ҳоҷи Валеш. Подъезди бино дар ин ҷо ҷои лифт аст ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона ва ҳоҷатхона ва ҳаммом. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Як хонага мебошад бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар чорум ошчонаи бинои новостройка. Худи бино аз 10 ошчона иборат мебошад. Хона дар маркази шаҳри Ҳисор ҷойгир аст. Доми Ҳоҷи Валеш. Аз тирезаи хона раи калонро дида мешавад. Дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. Дӯстони азиз, дар бино отоплениям гузарондагианд, махсус отопления кардагианд. Дар ҳамин бино нархи хона бошад ҳамагӣ 410 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.